салом алайкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Хоб дӯстон, нафароне ки бори аввалан дар канали мо, ҳатман обуна шавен, лайк монен ва дар номерҳои поёнбудаи мо муроҷиат кунед, ҳатман барои реклама кӯмак мерасонем. Хоб дӯстон, айни ҳол мо қарор дорем дар ноҳияи Шоҳмансур, пости дарвозаи шаҳр. Хонаи фурӯши ана ҳамин тараф аст дӯстон, тарафи шашсотиқоҳо боло шаҳр мегам, пеши бозорча. Ана ҳамин тараф хона 2 километр роҳ то дари хона дӯстон. Аз ин тараф бошад зафафе газпром мешавад. 2 километр то роҳи хона дӯстон рафта ба навор мегирем. То охири видеоро тамошо кунем. Хона коробкаи холӣ аст дӯстон. хоб дӯстони азиз, ана барое ки омадем нишон додем, ҳамта рост меен дӯстон. хонаи фурӯши ана ҳамин аст. забор аз инҷо девол сар мешавад то ана ҳамин тарафа. хоб дӯстон, хона чуноне ки гуфтем ремонт кардагӣ нест, нав сохтагиан, коробкаи холӣ. ноҳияи Шоҳмансур, 9 километр, 6 сотиқ замин, боло шаҳр меган ин тарафро. аз шоҳрои Калон то даруни хона гуфтем 2 километр роҳ, 6 сотиқ замин дӯстон, обши 6 дар хона. ҳамвор аст заминаш. дар сари роҳ як ҷои ҳоҷатхона, 180 квадрат, об, свет доимӣ. дӯстон, байни якуму дуюм монолит, боло сеюмам монолит кардагиам кришара. инҷо раҳ дорад, нишон медиҳем дӯстон, барои ягон ошхона. полни кирпичи сурқати бардоштагиам. ростаки лестница ба дуюм ошёна, санузел, аз тарафи дасти рост як зали калон. напаҳмед кирпичаш дӯстон. хело ҳам деволҳо мустаҳкам, монолитшам хело ҳам мустаҳкам рехтагиам. аз тарафи дасти чап як кухня мешавад дӯстон, ошхона. инш як зали дигар. инҷо спални аст дӯстон. дар якум ошёна як спални, як зал, як кухня. хоб, мебарем ба дуюм ошёна. дар дуюм ошёна 4 дар хона. якум хона аз тарафи дасти рост, дуюм хона. деволе ки нишон додем дӯстон, ина бари хона гуфтем ба навор мегирем. инҷо метавонед ошхона, бибин ки ягон чакдонхона дар бари бино кунед дӯстон. сеюм хона, чорум хона. ростаки балкон. болҳояш монолит аст. Нишон додем дӯстон.
стенаи девор полни бетон қади бардоштаги, болош цемент блок. Мақсад мустаҳкам аст дӯстон. хоб дӯстони азиз, як бори яр такрор мекунем. Хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Шоҳмансур, 9 километр, 6 сотиқаҳо, боло шаҳр меган дӯстон. Ин тарафро аз шоҳрои Калон то хона 2 километр роҳ, замин 6 сотиқ, обши 6 дар хона, квадрат 180. об свет доимӣ. Дар наздикии ин хона дӯстон мактаб, масҷид, магазин ҳамаш ҳаст. Мактаби 166 дӯстон нав мактаб кардагиян. аз тарафи хона мебароем, тарафи дасти чап ҷои кирпични аст, тарафи дасти рост ина мактаб, магазин, масҷид ана ҳамин тараф дӯстон. хоб нархи хона дӯстон 500 000 сомон боз муомила дорад. номерҳо барои тамос 909 00 12 00. як номер дигар WhatsApp 918 28 86 08. WhatsApp дар ана ҳамин номерҳо. дар номерҳо занг мезанем дӯстон. Соимул маълумоти пурраи ин хонаро медиҳад, муомила дорад. хоб нафароне ки бори аввалан дар канал, ҳатман обуна шавен дӯстон, лайк монен, дар комментария баҳогузорӣ кунен хонаро ва нашод реклама дар номерҳои поёнбудаи мо муроҷиат кунед. ҳатман барои реклама кӯмак мерасонем. худо нигаҳбонатон.